ба ҳамагӣ салому алайкум. Дар канали Рогузар қарор доред. Дар ин видео мехоҳам топ 3 филми беҳтарини туркиро ба шумо тавсия диҳам, ки ин филмҳо метавонад дар омӯзиши забони туркӣ ба шумо кӯмак расонад. Рақами якум, Нобиғаи Хурд Ибни Сино. Филм дар бораи ҳаёт ва фаъолияти олими забардаст Абвали Ибни Сино гирифта шудааст. асосан ин филм даврони кӯдакии Абвали Ибни Синоро нишон медиҳад. Дар бораи ақлу заковат ва доногии он сухан меравад. филм беҳтарин филми ахлоқӣ буда барои одамони дар ҳамаи синну сол мувофиқ аст. ҳатто кӯдакон ҳам метавонанд ин филмро тамошо кунанд. филми рақами дуюм, ин филми омӯзгор аст. филм беҳтарин филми пурмазмун аст. Дар бораи он муаллиме меравад, ки дар як синфхона шогирдонро асир мегирад ва тамоми мактабро бомбагузорӣ мекунад ва ба воситаи ин мехоҳад, ки ҷиноятҳое, ки дар дохили мактаб шудааст, ошкор созад. филми рақами сеюм ном дорад Мӯъҷизаи палатаи ҳафтум. филм дар бораи он ҷавоне меравад, ки маъюб аст, бемор аст ва нохост шоҳиди як ҷинояти одамкушие мешавад. ва он ҷинояткорон ҳамон одамкуширо ба гардани ин ҷавон бор мекунанд ва ин ҷавони маъюбро ба зиндон меандозанд. вақте ки ба зиндон меравад, дар аввал ҳама ин ҷавонро бад мебинад, баъдтар мефаҳмад, ки ин ҷавон бегуноҳ аст ва хело ҷавони хуб аст. ҳамаи зиндониҳо бо ин ҷавон дӯст мешавад ва ба ӯ дар овардани духтараш ба ҳамон палата, яъне ба зиндон, кӯмак мерасонад. дӯстони азиз, шумо кадом филмҳои туркиро медонед, ки барои омӯзиши забони туркӣ кӯмак расонад? фикрҳои худро дар зери комментарий нависед, то дигарон бифаҳманд.